Салом дӯстон, хабари муҳими охир аз футбол он аст ки Роналду Мавсимро бе ҷоиза ҷамъбаст мекунад. Ба даст овардани ҷоми Арабистони Саудӣ барои Ал-Насри Роналду имкони олии ҷамъбаст кардани Мавсим бо ҷоиза буд, вале мутаассифона дар финал ин ҷом онҳоро аҷалашон интизор буд. Ин дастаам Ал-Ҳилол аст ки бозам Роналду ва ёронашро аз ҷоиза маҳрум кард. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, ду қаҳрамони дигари Евроҷамҳо маълум аст ва имрӯз низ қаҳрамон дар Лигаи Чемпионҳо маълум мешавад. Дар бозии сол дар Уэмбли Реал Мадрид қувваи худро бо Боруссия Дортмунд месанҷад. Кадоме аз ин легендо Ройс ва Кросс бо ҷом хайрхуш мекунанд. Тамошои рақобатро бо 1х ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Пеш аз ин бохти финалӣ Ал-Ҳилол чемпионатро мисли Байер бе ягон бохт ҷамъбаст кард ва дар яке аз бозиҳо худи Ал-Насрро голборо намуд. Рақобати финалӣ барои ба даст овардани ҷом миёни ин ду гранди Саудӣ ҳам ҷолибу пурҳаяҷон сурат гирифт. Ал-Ҳилол албатта чун тими фаворит ба зудӣ дар ҳисоб пешсаф шуда тавонист. Голзани асосии ин тим Александр Митрович аллакай дар дақиқаи ҳафтум ба задани гол даст ёфт. Ҳарчанд дар идомаи бозӣ талошҳо баҳри голзанӣ аз ҳардуи тарафҳо зиёд, вале қариб ки бо ҳамин голи ягона финал ҷамъбаст мешуд. Зеро то фурсатҳои охир ҳарчанд рӯйдодҳои дигари майдонӣ зиёд буданд, вале дарак аз гол набуд. Рақобат ба дараҷаи дар майдон шадид буд ки аллакай дар дақиқаи 56-ум дарвозабони колумбиявии Ал-Наср Давид Оспина корти сурх гирифт. Дастаи Роналдуро зарур омад ки нисфи вақти нимаи дуюми бозиро 10 нафара пушти сар кунад. Ин вазъият дер давом накард ва аллакай дар дақиқаи 87-ум бо корти сурх гирифтани Албулайҳи аз сафи Ал-Ҳилол шумораи бозингарон дар майдон баробар шуд. Маҳз баъди ин Ал-Наср ҳам ба шарофати голи Яҳьё Салем ҳисобро баробар кард. Аз голи Ал-Наср дер нагузашта буд ки аллакай дар дақиқаи 90-ум дифогари Ал-Ҳилол Калилу Кулибалӣ ҳам аз майдон ронда шуд. Маҳз вақти 9 нафара мондани бозингарони Ал-Ҳилол шумораи талошҳои голзании дастаи Роналду бозам бештар шуд. Ҳарчанд дар масири 30 дақиқаи экстратайм ҳам талош баҳри голзанӣ зиёд карданд, вале муваффақ шуда натавонистанд. Кор чун тартиб ба силсила зарбаҳои пеналти расид ва Ал-Ҳилол тавонист аз дубли ҷоизавӣ истиқбол бигирад. Роналду ҳарчанд 5 зарба дар бозӣ дошт ва дар силсила зарбаҳои пеналти гол зада тавонист, вале ахиран бо сари вайрон ва табинолон бе ҷоиза аз майдон берун шуд. Инам аллакай дуюмин мавсими беқаҳрамонӣ барои Роналду дар замини арабиён аст. Агар тақдири қаҳрамонӣ аллакай барвақт рӯи ҳалли худро пайдо карда буд, вале дар гирифтани ҷоми қаҳрамонҳо то ба охир умедҳо зиёд буданд. Вале чӣ тавре дидем, ҳарифони азалии Ал-Наср ҷоизаро бозам бо худ бурданд. Дар ҳоле ки дар замини саудиён барои Роналду як ҷоизаи дигари мавсимӣ аз даст рафт, собиқ мураббӣ ва ҳамватанаш бошад дар наздикии Осиё ҷои кор ёфт. Ин ҳам нафари махсус Жозе Мourinho мебошад ки ба вазифаи сармураббии бошгоҳи Туркии Фенербахче таъин шуд. Дар ин бора аллакай расман эълон намуданд. Шартнома миёни мутахассиси 61-солаи португалӣ ва дастаи Истанбулӣ то тобистони соли 2026 муҳлат дошта, агар гапу корҳо миёнашон соз гиранд, боз онро ба як мавсими дигар дароз мекунанд. Гуфта мешавад ки намояндагони Жозе аллакай нуқтаҳои шартномаро баррасӣ мекунанд, вале гапу кор бошад ҳамин аст ки Mourinho аллакай ба 5-мин чемпионат дар маснади мураббигӣ хеш омад. ҷои кори ахири Жозе Рома буд ки аз он ҷо ӯро моҳи январи соли равон баъди бохти хонагӣ аз Милан аз вазифа ҷавоб доданд. худи Фенер бошад, ҳарчанд мавсими порсоларо бо 99 хол ҷамъбаст карда буд, вале чемпион нашуд. баъди гирифтани зинаи дуюм дар чемпионат, мухлисони ин тим нисбати президенти бошгоҳ Али Коч як ҷанҷол ҳам бардошта буданд. Аслан ҷанҷолҳои ин мавсим атрофи Фенер дар Суперлигаи Туркия зиёд буд ва ин тим ҳатто варианти рафтан ба чемпионати дигарро ҳам баррасӣ мекард. баъди ҷанҷолҳои гурӯҳӣ дар варзишгоҳи Трабзонспор вазъият дар дараҷаи тун гардида буд ки Фенербахче бозии суперҷоми Туркияро ҳам байкот карда буд. Хулас, мураббии пуртаҷрибаи португалиро низ истанбулиҳо махсус оварданд то дар ин чемпионати пуртуғиён онҳоро чемпион кунад. То куҷо аз дасташ ин кор меояд ё ин ки на, албатта рафти мавсими навин бо чашми сар мебинем.
дар чемпионати пешини Жозе бошад вазъиян куллан хароб аст. мо гапро дар бораи премер-лигаи Англия сар кардем ки онҷо низ Жозе солиёни зиёд кор мекард. хулас ки дар ватани футбол нисбати дастаи пулдори шайхона айбномаҳои нав ҷорӣ карданд. ин навбат зидди Ман-Сити аз ҷониби премер-лигаи Англия 115 айбнома баҳри вайрон кардани қоидаҳои ферплеи молиявӣ содир шудааст ва фурсатҳои наздик тақдири ин тим ҳал хоҳад шуд. акнун агар айби Сити маълум шавад, бошгоҳро аз премер-лигаи Англия берун мекунанд ва ба яке аз дивизионҳои поёнии Англия равон мекунанд. ҳамзамон коэффициентҳои барои берун шудани Ман-Сити аз премер-лигаи Англия вобаста ба айбномаҳои расмӣ аз 2000 то 17 поён шуданд. яъне гап сари он меравад ки ин навбат бовариҳо зиёданд ки Сити аниқ ҷазо дода мешавад. ба ин бовар кардан мушкил аст, зеро Ситиро 10 сол боз касе ҷазо дода наметавонад. чӣ тавре пештар ҳам ба сармураббии роҳбарони ин тим гуфта буданд, маҳз барои қазияи ба ҳамин монанд даста аз ҷониби суд сафед карда мешавад. вале ин навбат гапу кор ҷиддӣ аст ва мумкин дастаи Гвардиола аз ин зарар бинад. аз ҷониби дигар, ҳарчанд ҳаёти футболии чунин ҳам бошад, вале ин дастаи пулдор бозам аз об хушк баромада метавонад. агар ягон дастаи миёнаҳол ё нодори дигар мешуд, гапу кор то ба суд ва парвандаҳои вазнин мерафт. вале дар баробари Сити ва ПСЖ ҳатто чунин адолатпарвариҳо низ кор намеоянд. дар Мадрид бошад чӣ парвои доранд ки тақдири Ман-Сити баъди ин қадар айбномаҳо чӣ мешавад? Реал Мадрид танҳо дар фикри он аст ки кай ва чӣ гуна бозингари исторавии худ Мбапперо ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд. гуфта мешавад ки маросими муаррифкунии бозингари номвари фаронсавӣ Килиан Мбаппе ҳафтаи оянда доир мешавад. тибқи хабарҳо, Мбаппе рӯзи панҷшанбе 6 июн ба Мадрид меояд. баъди ташрифи ин бозингари 25-сола ба пойтахти Испания, албатта гапу кор дигар дар мавриди муаррифкунии бозингар меравад. Реал мехоҳад муаррифшавии Мбаппе дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу шомили таърих шавад. чӣ гунае ки Роналду дар миёни ҳазорон мухлиси ин тим муаррифӣ гардид, ҳамин таври дигар истораи дурахшони футболи муосир аз Фаронсаам таърихан муаррифӣ карда мешавад. ҳамин тариқ баъди овардани Мбаппе ба Сантьяго Бернабеу ахиран силсила филми гузариши Мбаппе ба Реал ҳам расман ба анҷоми худ мерасад. фикру хаёлҳо баъди ин албатта ба сату сифати бозии Мбаппе дар Мадрид нигаронида хоҳад шуд. Мбаппе дар сафи гранди парижӣ албатта дар дохил чӣ ҷоизае ки хост ба даст овард ва чӣ қадар голе ки хост ба самар расонид. акнун фурсати фатҳи қуллаҳои байналмилалӣ дар сатҳи бошгоҳӣ ва гирифтани туби тиллоӣ ҳам фаро расид. мо хоҳем дид ки Мбаппе ва Мадрид бо ҳам чӣ саргузаште хоҳанд дошт. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.